о биё хоб ғолиба омаде сеёз мераса чизе аст гап мезанем ума хавотир наша ман то ҷое медонам ӯ намефаҳма ӯ бачаи худмонай мефаҳмидагиай қай камтарак асабӣ мешаву салом алейкум бахайр ка тез сайроб кин тинҷа ёхи кори саросимара саросима дидан дар корай ба хайрай ман ки ака шумо камтарак калонум ҳаққи акагӣ дорум хостум як чиза бугумта ки синоҷон и бега очаша қатъи оташ хонаи шумо рӯй карданиам ота очаша барои чӣ хонаи тинҷа ёхи барои хосгории хоҳарат барои хоҳарчам хосгорӣ хосгорӣ боли биё мон ака ман қадди бад гап ман бад гап ғолиб як дақиқа бе ғолиб як минут гӯш кӯ сино дар симои хоҳари ту беҳтарин зана дидае ки мехоҳа бигира дид ки оилаи хубем хоҳарат қатъи ҳеч ка рафтуомад надора хост ки хоҳари ҷураша ба занӣ бигира ягон мақсади бад надора ягон ҷода пеши раша нагирифта ака мардум чӣ мега мардум чӣ мега мега ки оилаи хуб буд хоҳараш ки тарбияи хуб дошт ҷураш омада гирифтакша сино ку бачаи худмонай дар пеши чашми худмон калон шудагиай синорам нагираш там бите духта калон мешава як рӯз на як рӯз шуметиш як аз дига мегира мераваш хушрӯ фикр ки ғолибҷон бугу бега та очашаро ана и гапи дигар